Гортензия, да, по-моему? Или другое? این گلی خسرو این پیش یک دانه بود آمدگی اما با یک دو سه دانه بود تازه بسیار شده است. نه این به فکرم تخمش نه چقدر امسال بسیار شده است ولی با برآمده است. اینجا کمتر رست کردن خیلی بچه ها رست کردن اینجا با رهویا این تعمیر کاری وایو کرده است. اینجا کمتر پیشی در بنیگو کرده اینجا کمتر راهش وای بود اینجا تخته های مونده اینجا رست کردن حاضرش با نه اینجا بازی راهوی کمتر کلون کراسیم که اینجا راهش مایجاک بود اینجا مایجاک دروشکا چه بود نه اینجا از اکوا اینجا بریده اطراف اینجا فقط همش کوچه اینجا همه جای زیر کرگی برای مقا اینجا کم کم اکو بریده راهوی کمتر کلون کراسیم کم کم اکو چی میگوید خونه بهاری همو با دچه همو با کار کراسیم اینم زیلینی کی زیلین گویم چی میگوید کبوتی همه جا سبزی خشرو همه محکم کردگی پیشوی خونه ولی باید اکو اگراتای وزی کمتر وای کنم تازه کنم نه اینجا باشد اگر پیشی در نه اینجا باشد کارتوشکای شینوندگی برآمده است یکی مباینش علفا بسیار نه اینجا کارتوشکا اینجاش مایده ایناش کمتر کلان نه مباینای علفا چی میگن نه هم گردوش علفاش تازه کردن در کار کارتوشکا هم برآمده است نم خیلی باز اینجا بینه خواه این علفش بسیار قراس چشکتی کارتوشکا نیکی علف بسیار شدگی نه گردوش تازه کردن در کار که کارتوشکا نمایان شود اینجا که کمتر چی میگه بارون شده ماند اگر علفا تیزنده میبرد همه جای محکم بودن و هفته آمدیم علفا پست بود علفای بریدگی بودن چی میگه تازه کرگی بودن انا حاضر با آمدیم که علفا بسیار شده است باید اکو امروز کمتر تازه کنیم باید دیگه کارا را انجام دهیم Я там роланчи заёфтас, я боже, картос качкарib галти давно. На. Тамерлан, что это у тебя? Что? Капшинами фамчиков тос. Эмшол моба. خیلی خرین میگوین کو برای وای خودش برآمده است کارات با بسیار شده است نشتیگر نش خرین بسیار شده است امسال به نهایت اکو استفاده بریم مگرم کینا برای
маҳкам кардани банкаҳо ва дигар чизо. худаш бозӣ карос. На инҷа листи салатҳое ки шинандаки будам камтар руст шудааст. баъзеош гум шудааст, хай набуромадааст, не ки бисёриш буромадааст. ина инҷа чизое ки шинандагидам ҳоли майда оба кам додиам. оба хеле ки кам ки хӯрад тезанда намебурояд. он тарафош ҳозибо нишон метиҳам. инҷа вай мегазад, камар мегазад дига. қина моҳи июн ба бениҳоят. не инҷаш ҳоли кам баъзи ҷош буромадагӣ, баъзи ҷош не хушк шуда рафтааст. инҷа оям об додан дар кор. инамҷаш хай маълум. имрӯз бояд аку алафҳоя тоза кунем гирду гӯшая. инҷам хайс алафаш бисёре шудагӣ ки хали гулои шинандаги будам калон шудааст. нами якташ боёнангиёш гулои майда. инҷа ба вай дорем гули пиёна дорем. гули пиёна бисёр. инҷа ба 1 дона 2 дона 3 4 инҷа ба он тарафҳо буромадааст. пиёна бисёр шудааст бениҳоят имсол. хай гули пиёна хушроне ки инҷа мебинам хали ҳама ҷо алаф шудагӣ. ҳамаша тоза кардан дар корина. ба калашгоҳи чӣ мегӯяд қотиҳои шири фотимаҷон 1 2 3 4 5 6 7 ин ҳафтае ки инҷа овардагиам ха бисёре дар давоми 1 сол чандта бошгоҳое хӯрдем, тамом кардем. ина чӣ хел хушро тар мекунад. тамиртар шуд. Тамира? Ма. Можешь? Да, мугои намитони. На, ин ёрдамчи. Ба тавраш ки ин ҳозир гулои мана пачақ мекунад обад бачам. Ин ти не. ин болои вай мекунад ки ҳама ва парида мебуровад, а? Вон, держи вместе. ин вай мекунам гуфта болоҳои вай ба зер мекунад ҳама шинондагиҳо парида мебуровад. Не, тебе один не нужен, Тамирка. Ты мне помогаешь. Ты помощник. Да? ҳама кора худам кунам. Мегӯяд хай кӯдак ҳама чи ба завқаш ҳаст. Не гуфтан дар кор не. ҳама кора бояд кӯдако карда бинан. аз ҳамин сабаб ман не намегӯму не ки камтарак мефаҳмем кори кӯдако чӣ хел. биёед пойдём туда. ин кошки тоҷикӣ фаҳма. ин тоҷикӣ чӣ намефаҳма ягон майда. пойдём. шуда давай. ина инҷо обам камтар об Тамир. инҷошам об некам қа хунук. ина ин кати мезани ку бемалол вай даф нишон дода будам. хай бо акумам хеле мардумем дия. Ну не закрывай. ина бине ну хима об задасем ми махкам каросе. Не надо, Тамирка, закрывать. ина ҳама ҷоя об зада шудам. ина ку камтар қоқ шавад. баъд чӣ мегӯяд? алафошро тоза мекунам. инҷош ба алаф нест дига ҷоҳоя. инҷа камтарак мурғ димлама кунам. тезакак тез мепазад мурғ. инҷа ба маҳсулотошро майда кунам. инҷа хай чӣ мегӯяд? шарне. чанд бор мегӯм. хали ина камтар картошка, сабзӣ, помидор. инҷа вай ҳамшари зирбондам. баъд аз зирбонда шудан пиёз ва сабзия андохта камтар зирбондам. дар инаш помидор андохтам. камтарак зирбондаму ина болош ба картошкаи андохтам. ман акнун дам кара мемонам то пухтанаш алло бипарастанда камтарак об мерезам. ина омадагӣ будем ҳама ҷоя партофтагӣ чизоя ҷобаҷо кардагӣ не. ино мебояд озяко шуштагиома овардам.
инҷо як кашам ҷобаҷо кунам. вай дафъ гирифта бурдагӣ будам, ҳозир бояд аку ҳамаша гирам ҷобаҷо кунам. чӣ мегӯяд рӯи кашошон ҳамаша кашам. ин хонаи хушро карда ҷобаҷо кунам. ина инҷа Тоҷикистон бо бор тайёр кардагием. ҳоли пурра коробка караги нестем. ам хело вақт ҷамъ карда мондем. бояд аку иноя коробка кунем, усел кунем Тоҷикистон ба. инҷа якта лампа дорад. халина хайна ҳозир ҷамъоҷо мекунам, ҳамаша бо нишон медиҳам. бояд аввал инашай болош намедонам чӣ хеле ки ман хеле одат кардагӣ. ин аввал тагаш ба инаш болош ба инаш шудам. як тажда дош ба хурдиш ҳета дикаш очаш ба ина пушти очаш гаштааст. дадош не оҷа ба очаш қапондам худам кори хона. ина тамир инҷа ба дадош қати Фотима. тайёр карда шудам. ҷогаи тамерлан. ино борчек надоранд. барои амиҷа гирифтагием барои хоб рафтан фақат. хай мо инҷа аҳён фақат мебиём. чӣ мегӯяд рӯзҳои оддих фақат. барои амиқа тайёр шуд. инҷа ҷои Фотимаҷон. Фотимаҷон ки чӣ мегӯяд инҷа ба дута диван ки намеғунҷад барои кӯдакҳо. ҳозираш ба Фотимаҷон манежанда. инҷа ҷои Фотимаҷон, инҷа ҷои Тамерлан. инҷа ба шкаф ҳаст. на монтидосен тараф ба борое ки мо тайёр кардагим бояд аку тайёр карда ҳамаша усел кунем Тоҷикистон ба. ина инҷа шамш шудам. ҳозираш ба вақтинча чӣ мегӯяд шудам короя. ина ҳозир ба шавҳарам якҷоя ҳамаша тайёр мекунем, коробка мекунем. тайёр карда баъд шавҳарам бурда метиҳанд. кам аз кати аз ҳаминҷа Тоҷикистон ба равон мекунем. инҷа бениҳоят чизои бисёр тайёр кардагим. коробкаҳоям хеле овардагӣ мондагием. ина имрӯзаш ба ҳозир шуд. анаку як бор пок мекунаму як бор мерӯбам, пок мекунам, тамом. ина комнатаи майдая ки мо дар хонаи чӣ мегӯяд заминӣ қишлоқ яъне не ки ман газмол намекунам. инҷа ба чӣ мегӯяд хеле нағза как мешӯям ва мебиёрам, мекашам, тамом. хеле тайёр шуд. камтар дига об андохтам ки чӣ мегӯяд ваяш мулоим шавад. гӯштош аз ҳамин сабаб камтар дига ҷӯшад. баъд пушта мемонам. авқотам тайёр. то хонае ки шудам авқот тайёр шуд. ҳама берун ба кӯдакҳоам ҷа бозӣ кардасиям. қати хуштоман қати шавҳарам. ино амҷа поён боқиҷа. арзиям ки ина хуштоманам агаро чиндиян чӣ мегӯяд шушта овардиян. зинда бошан хуштоманҷон ки не ки бениҳоят кори ман осон мекунад. ҳозир ина қати бачаҳо бозӣ кардосиям. ман корои хоная анҷом додосиям. бе хуштоман не ки фикр мекунам қиин бениҳоят корои танҳоӣ ба ин ғарибӣ ба бениҳоят қиин. хай ки ҳастанд мегӯям зинда бошанд бениҳоят ёрдам мекунанд.